айни замон яке аз масъалаҳои мубрами ҷомеаи муосир ин ошкор намудани таъсири равандҳои тағйирёбии иқлим ба муҳити зист ба ҳисоб меравад. ин раванд алҳол тамоми ҷанбаҳои фаъолияти инсонро фаро гирифта, дар маҷмӯъ он ба системаҳои иқтисодию иҷтимоии ҷомеа таъсири манфӣ расонида истодааст. аз ин рӯ дар шаҳри душанбе зимни як ҷамъомади илмӣ олимону коршиносон паҳлӯҳои мусбату манфии ин равандро аз дидгоҳҳои гуногуни илмӣ мавриди арзёбӣ қарор дода, вобаста ба ин андешаҳои хешро баён намуданд. дар рафти ҳамкорӣ ва амалишавии лоиҳаи мазкур мо бисёр ба натиҷаҳои назаррас як дараҷагӣ бо шарикони миллии рушд ноил гаштем ва дар оянда мехоҳем ки ҳамчун як ҷузъи ҷумҳурии Тоҷикистон барои пешбурди соҳаҳои гуногун аз он ҷумла барои ҳалли масъалаҳои ҳифзи муҳити зисти кишвар саҳми худро гузорем. ҷумҳурии Тоҷикистон дар даврони соҳибистиқлолӣ ба яке аз кишварҳои пешоҳанг дар ҳалли масъалаҳои глобалии сайёра, хусусан масоили экологии ҷаҳонӣ имрӯз маҳсуб мешавад. тавре дар ин ҷамъомад таъкид шуд, захираи обӣ дар раванди ташаккулёбии соҳаҳои саноат, иҷтимоиёт, пешрафти тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ ва никӯаҳволии мардуми кишвар меҳвари асосӣ дорад. махсусан дар ҷаҳони имрӯза новобаста аз мушкилоти гуногуни муносибатҳои байналмилалӣ дар доираи фаъолияти густурдаи Созмони Милали Муттаҳид бо ҷалби амалҳои созандаю хайрхоҳонаи давлатҳои аъзо таваҷҷӯҳ ба ҷустуҷӯ ва дарёфти роҳи ҳалли масъалаҳои умумибашарӣ зоҳир мегардад. пас мебояд хулоса намуд, ки ин иқдомҳои илмӣ дар оянда метавонад ба ҳамкории ҷиддии васеъ ва таҳия гардидани созишномаҳои одилонаю оқилона дар робита ба ҳавзаҳои дарёҳои фаромарзӣ дар минтақаҳои гуногуни дунё оварда расонад. кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ташкилкунандаи ин ҳамоиши илмӣ буд, мавзӯъҳои гуногуни масоили обу экологияро дар ҳузури олимону коршиносони соҳа мавриди санҷишу омӯзиш қарор дод.